салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардам ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонам. дастгирӣ аз тарафи шумо фақат дар канали мо обуна шавен, лайкҳои худатон дар видео дариқ надорен. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ва ҳузур пардохт намоед. солона ҳамагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. Toyota Camry бародаро Camry D SK Америка соли 2011. Объем мотора 2.5 бензини холӣ. ҳуҷҷат танировкаш 1 сол. маромат як тамошо кунем. состояниш беҳтарин. салон даро электро авагреф дорад, пробег 126 000, автомат. хоб наворот кор мекунад. белюк шашним ҳазорда гукатиш кардагам. нархш 150 000 сомонӣ. боз муомила дора. номерои бародарам мемонед, занг мизанем, барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. номерои телефон табгӯ ака 907 33 77 80. занг мизанед, ака барои шуморо бо бештар маълумот метаҳанд. харидори аниқ бошед, боз муомила дорад. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо олами чиходо аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе, автоцентр, дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чиходо мебинед ки тамоми ин чиходо ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи оптои барои шумора ҳисоб карда мешавад. биё ту ба Автолайф, пулод намешава ҳайф. мошина фасҳон бикун, душман бина кина кайф. фаҳмидӣ бародарҷон, биё нахе чиходора биза, зимистон шидеса гармак мегардӣ. саломат бошед. Mercedes Benz солаш 98 сол. Моторш 1.8. Бензини холияй. 4 та балони нав. Но як сола ҳуҷҷат дора. Номерош транзит. Този салонша сиёнка мекунем бинед. на салонош челда истодаем. кондиционерш кор мекуна. дута дари пеш электропакет. коробкаш механика ҳай. Mercedes состояние вагон. нарх чанд ака? 75 аз ора бо муомила дора метавонед шуморо тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. номеротон чанд ака? номеротон 100 чанд? 146 33 22 метавонед занг занед бо муомила кунед. Astra Caravan бардоро 2008 сол, объемаш 1.4 Ekateg.
اگه همین نوع چخولو پولی قدگیم مقصد توزه که سالونش وجود داره؟ نه داره. وجود نداره؟ گاز بنزینه؟ بنزین خولی هست. بنزین خولی ها؟ خیوش هم یک بینین برای خیوش روچنوی کожний салон пешош электропакет коробкаш механик хоб кондиционерш кор мекунад кондиционерш кор мекунад ҳамаш 100% чанд та гуфтест шака 80 бо муомила мешаванд номро табгӯ 988 988 13 5601 5601 марамад занг зена када қатиш муомила кунед фақат сум вариант ялиш ҳаста фақат сум қатия мошин ки ин ҳол дасем метавонед тарихи алиф кредит харидори номи бардора 2006 гуфтем не ина тангем бардор 2006 сол ҳама одамое ки сирох када буданд ина марамад тангем барои шумо тамошо кунед да 2006 сола объемаш ягай мегаёд аниқшам осигам намедона махкамаиша уйна хавла пара нишонш ме инам тангенча кор кадеса хелдесен краска зур бално шам бад нест ай пара шам уйна маша кадай пара ман дарош шуной коробкаш механика хайва ин потолок ҳамаш зур ин бензини холия ин сиделникош ҳам зур چند تا گفته سنی راکا؟ 36 تا 36 تا میگه با موبیلا میشه نمرو 930 36 47 مرامت زنگ زنه کده خطیش موبیلا کنید که امنی سه بارودارو 2012 واگونه خب دوونی مای بیومش میاک تماشا میکنیم سنیزو محکمه که نه سالونش سالونش باید توزه یک هم یک بینید یگان جوش زدگی نیست مقصد خیر پر کردگی نیست همش سوزه داره خیرش الکتروپاکت کожний салон چهر دستین بالونش سوز چورت الکتروپاکت مولتیرول коробка автомат монитор همه چی داره سستنی زور چند هفته سیرکه؟ 60 бо муомила мешаванд 918 46 06 96 марамад занг зана када хатиш муомила кунед мошин ки ин ҳол даса метавонед тариқи алиф кредит харидори номинбор вагон ай мошин як компрессор бардаро 2001 сол объемаш 2.3 мотори хича як тамошо мекунед
Дасткаш ҳамсоза 4 диска чӣ намеша? Чорт электропакет, коробкаш механик, чихол, монитор. Салонаш тоза. Кондиционерамаш кор мекунад ака? Кондиционераш кор намекард. Чанд та гуфтед ака? 45 та бо муомила мешава. Номрот 903 01 81 66. маромад занг бизанед ака хаттиш муомила кунед. ماشین که این حال دسته میتونید تاریخ حلیف کردید خریداری نامین برادر رو. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати дар бобати 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.